20 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон се қитъаи роҳи мошингарди Деҳмои Конибодом, Деҳмои Бобоҷон Ғафуров Хистеварс ва Кучкак Конибодомро бо буридани лентаи рамзӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. роҳи мошингарди Деҳмои Бобоҷон Ғафуров Хистеварс, Кучкак Конибодом дар масофаи 52 километр дар доираи барномаи беҳтар намудани роҳҳои алоқаи минтақавӣ дар Осиёи Марказӣ, ки дар Тоҷикистон дар вилоятҳои Суғд, Хатлон ва вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон амалӣ карда мешавад, бо сатҳу сифати баланд ва мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ бо арзиши $56 миллион бунёд гардидааст. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар роҳи мошингарди Деҳмои Конибодом 11 пули мошингузар, 17 истгоҳ, деворҳои оҳану бетонӣ, хатҳои барқ ва алоқа аз ҳарду канори роҳ, пиёдароҳҳо аз тахтасанг, панҷараҳои ҳимоявии канори роҳ, насби аломатҳои роҳ ва бунёди дигар иншооти ёрирасон мувофиқи лоиҳа бунёд гардид. бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои маъзами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд сохтмони роҳҳо то сарҳадҳо аз навсозӣ ва ободу зебо гашта истодааст. мақсади асосии сохтмони иншооти мазкур таъмин намудани бехатарӣ ва ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт, аз ҷумла ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ намудани ҳолат ва андозаҳои геометрии роҳ, инчунин сарфа намудани вақт ва сӯзишворӣ барои кашондани молҳои ниёзи мардум дар ҳама гуна фасли сол, таъмин намудани ҷойҳои корӣ ва паст намудани сатҳи камюзатӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем, ки 8 октябри соли 2021 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сохтмони роҳи мошингарди Деҳмои Конибодом оғози расмӣ бахшида таъкид намуда буданд, ки корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд анҷом дода шавад. бояд гуфт, ки 10 сентябри соли 2024 пешвои миллат дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд бо ҷараёни корҳои сохтмонии роҳи мазкур шинос гардида буданд. инак пас аз 4 сол роҳи мошингарди Деҳмои Конибодом мутобиқ ба меъёрҳои стандартӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, ҳамчун қисми таркибии инфрасохтори нақлиётӣ дар кишвар ва минтақа имкониятҳои транзитии Тоҷикистонро васеъ мегардонад. дар ин муддат роҳсозон тавонистанд бо нерӯи тоза ва бо истифода аз шароити мавҷуда корҳои сохтмониро бо сифати баланд анҷом диҳанд. мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани роҳи Деҳмои Конибодомро сокинони вилояти Суғд бо самимияти афзун ва ифтихор аз созандагиву бунёдкориҳои ватан самараи вазифагузориҳои устувори роҳбари давлат арзёбӣ намуданд. پیش راه جو یک قطار بود، یک طرف بود، ماشین عذاب میکشید آدما. حاضر همه خرسند، همه خوشی ساز، ما سویتا وای شد، همه منت داریم ما همه ما. راه آنچه بازیب شد، زور شد، ما خرسند حاضر. иттилоъ дода шуд, ки тамоми масолеҳи сохтмонӣ дар бунёди ҳар се қитъаи роҳ мисли дигар роҳҳои дар кишвар бунёдшаванда қаблан аз ташхиси озмоишгоҳ гузашта баъдан дар корҳои сохтмонӣ истифода гардидааст, то ин масир солҳо барои мардум хизмат расонад. дар назар дошта шудааст, ки сохтмон ва навсозии қитъаи чоруми ин масир Куруш-Бекобод бо дарозии 12.7 километр ба маблағи зиёда аз $8 миллион ба роҳ монда шавад. ташаккули инфрасохтори муосири нақлиётиву коммуникатсионӣ ва бунёди роҳҳои дорои аҳамияти минтақавӣ ва байналмилалӣ дар қатори дигар дастовардҳои даврони истиқлолият барои зиндагии шоиста ва бо саодати мардум нақши арзишманд доранд. дар ибтидо роҳ бисёр ҳам танг буд, роҳ бисёр ҳам безеб буд, таъмир талаб буд, имкони мошинҳо ба ҳузур роҳ рафтан надошт. имрӯз мана аввалаш ба пешвои муаззами миллат ман ташаккур мегӯям ва барои ҳама он нафароне ки имрӯз ин раҳа барои халқ, барои ҷамоати Хистеварс ва ҷамоати Исфисор ва ҳоло бо роҳҳо таъмираш идома дорад, ман аз номи сокинон, аз номи ҳама бошандагони ҷамоат ба ин нафарҳо ва пеш аз ҳама ба ҷаноби олӣ ташаккур мегӯем. ин ҳама сарчашмаи ҳамин ободиҳо, пешравиҳо, тинҷии амонии мамлакати мо аст. ин роҳи пурсикор мана сохта шуда ҳисоб аст, ки имрӯз мана якчанд километр дар ҷамоати деҳоти Хистеварс пурра ба истифода дода шуда. имрӯз мардуми ҷамоати мо бо ин роҳҳои хушсифат рафтор карда истоданд. ба ҳамагон маълум, ки якчанд сол пеш аз ин роҳҳо чӣ тавр буд, роҳҳои бисёр каҷу килеб мунфас карда нашуда буд. мана имрӯз ин як роҳи хушсифат. ман аз номи мардуми ҷамоати деҳоти Хистеварс изҳори миннатдории онҳоро ба пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ
президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён намуда мардуми ҳамаи диёрамон мардуми диёри хистеварзамон баҳри боз ҳам ободонии кишвари худ кӯшиш ба харҷ медиҳанд. гуфта шуд ки аз ҳисоби маблағҳои сарфашудаи барномаи беҳтар намудани роҳҳои алоқаи минтақавӣ дар Осиёи марказӣ бо арзиши $4.5 миллион иловатан қитъаи хистеварз соҳилоб бо дарозии 9.7 километр навсозӣ шуда оянда мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. дар ин масири иловагӣ 3 пули мошингузар пешбинӣ шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ дар масири деҳмои Конибодом баҳои баланд дода изҳор доштанд ки дар асоси дурнамо тавассути шоҳроҳҳои байналмилалии нақлиётӣ ҷумҳурии Тоҷикистон бояд то соли 2030 ба кишвари транзитӣ табдил ёбад. расидан ба ин ҳадафи стратегии кишвар имкон медиҳад ки дӯстию ҳамкорӣ, баландбардоштани иқтисоди миллӣ, мубодилаи молу маҳсулот, густариши тиҷорат ва дар ниҳояти кор ободонии ватан ва зиндагии шоистаи мардуми Тоҷикистон таъмин карда шавад. ба иттилои масъулин имрӯзҳо дар соҳаи нақлиёт 17 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи зиёда аз 13 миллиард сомонӣ мавриди амал қарор дорад. лоиҳаҳое ки дар самти роҳу нақлиёт татбиқ мегарданд на танҳо ба сатҳу сифати зиндагии мардум ва рушди иқтисодиёт таъсири мусбӣ мегузоранд, балки нуфузи байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчун кишвари транзитӣ боло мебардоранд.